Салому алейкум бародаро, хушомадтон ба канали ман. Бародаро, як амаки ворихӣ хоҳиш карданд, ки дута коргар дар кор. Яктошон тракторчӣ бошанд бо нағз. Ин 2 моҳ ба Тоҷикистон билеташоно мегиранд. Билети харида метиҳанд. Унҷо бурда мисол 2 моҳ кор мекунанд. Бо аврона билеташон метиҳанд, бо плюс ойликашон, ойлики нағз медодиянд бародаро. Ҳар касоне ки Тоҷикистон бошад, расӣ рафтанӣ бошад 2 моҳ ба мана марҳамат. Сони якти дигар одам барои чӯпонӣ занашон ки оилашон ки боштан мешавад вай паста яъне ба агар шаҳри Самара бародаро ки хоҳишмандо бошанд, номери телефони ман экранада ҳайт, телефон кунанд, ман ба ё номерашонро метиҳам, биямало қиттиҳояшон маслиҳат кунтон бародаро. Ин як хоҳиши амаки ворихӣ. Барои дастгириётон якҷон ташаккур, якти лайка монтон ягон кас ҳамин сабабгор шаваду ҷои кор пайдо кунанд. Барои дастгириётон раҳмат бародаро. Раҳматҳои калон.